Э, мардам мегӯянд, ки ай чӣ бозӣ мекунанд, начон Тикток, Ютуб, путуб. Э, ба меҳнати ҳалол шараф меҳнат аст. Устод, иҷа биё, ябор, устод, иҷа биё. И хеле меҳнат катӣ, ина меҳнати ҳалол ки ана баранг дар Тикток ини хеле мепартоян ку, ӯ хеле ки ма барои ин устоде, ки мара ин қадар ёд додагиай. Ҳалол бачо, ин ҳалол пулайда. Устоде, ки мара ёд додагиай дар иҷа, ма барои устод ку ма ҷона дареғ намедорам. Гап не, братчика. Устод, ма болои сараш ку ма пули хеле мечошам. Ма пул ҳеч нест, дӯст бошад. Дӯста ягон вақт пул ти баровар накард. Пул чирки даста, ҳама вақт дӯст бошад. Ам хеле ако боша, пул любой вақт ёфт мешавад. Зинда боши, Тоҷикистон, ба пеш, ака, муваффақият, аз ӯ раҳмат барои хизматот. Гап нест, братчика, шогирд.